диҳаи Дарғ наздики 8000 нуфуз дорад. мардуми ин акнофи домани гардун мардуми шарафманду сарбаланду баҳувиятанд. дар ҳама мавридҳо дастгири ҳам, канори ҳам ва ғамгусори ҳаманд. диҳаи Дарғ як зумра бузургонро ба миллати тоҷик бахшидааст ва онҳо дар рушди фарҳангу санъату сиёсати кишвар баробар хидмат кардаанд. тоҷири маъруфи тоҷик, марди саховатпеша ва ободкори дастон Саидмурод Давлатов низ зодаи ҳамин хоки баланд аст. ӯро мардум мин ҳайси як марди хоксор, инсони заминӣ ва фурӯтан мешиносанд. мана ин Саидмурод Давлатов як одами намунаи диёра мо, як намунаи Тоҷикистонам гум хато намекунам. ба сабаби ҳамин пешгирифтаи ҳамино ҳама ҷоҳои мани вайрона, нообод гирифта ҳаминро обод кардан. шарофати ҳамин соҳибкоро қатъи 5 моҳи соли 2023 мардуми диҳаи Дарғи ноҳияи Айнӣ чун 5 моҳи суруру шодмонӣ ҳолу ҳавои хушбахтӣ доштанд. ин хушҳолии онҳо чанд далели қотеъ дошт. бунёду мунфаршсозии роҳи масири диҳа, таъмири капиталии бинои беморхонаи ноҳиявии рақами 4 диҳа, сохтмони мактаб, таъмири чойхона, бунёди бинои маданӣ маишӣ, таъсиси корхонаи коркарди маҳсулоти хушкмева ва коргоҳи қолинбофӣ. ба қавли худи Саидмурод Давлатов, бунёди ин корхонаҳо ба хотири рушди соҳаи саноат дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон нигаронида шудааст. сиёсати давлати мо ҳозир саноатгардонии кишвар. барои саноатгардонии кишвара ҷойи кор сохтан, пеш бабурдан, ма ҳамин хел мақсад гузоштем ки ҳамон корхонаи созем ки ашёи хомаш дар худи ҳамин қишлоқи мо бошад.